ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз як навори пачкаи нав тайёр кардем ки срочно мошинои фурӯшӣ равон кардам ки пешкаш шумо мегирем мошинои арзон ҳамаша барои реклама равон кардам. Агар шумо дар ҳамаи хеле мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуди реклама ки дошта бошем марамат сурат маълумотша дар WhatsApp ё имо рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имзо навор ҳастад сечкаҳои объёмни, сечкаҳои простой Toyota Camry 2 ва ҳастай Opel Astra F, яъне ки седан ҳастай мошинои советскӣ ва мошиное ки айрасиям равон кардагӣ ҳастай ва Kia Rio ҳастай бадро ки мошинои бениҳоят арзон Daewoo Nexi ҳастай ва дигар навъи мошиное ки бениҳоят арзон. Барои ҳам видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор аст. Дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 166 сомони навор асар мекунем. Маромад рафтем то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба сарҳади Қазоқистон гузаштан як компанияи хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияи Акай Муҳаммад. Ба фикри ман компанияи Акай Муҳаммад ҳама мешиносад. ин Акай ҳар рӯз ба Қазоқистон рейс дорад. шуморо аз ҷои кортон, аз ҷои хубтон соқу саломат гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. дар дуни мошиношон кондитсионер, зарядник ҳамаи намуд, вайфай қоидави мошиношон мошинаи комфортни замонаи мошино фақат моделҳои нави 2021-22 моделҳои мошинои нави комфортния. Акай одами боваринок аст ки 4 та рақам дора, ҳар 4 рақамошон кор мекунам. ҳар 4 ҳамин рақамода ҳам имо ҳамаш да WhatsApp пайваст дорад. агар шумо аз номи канали мо гап занед, мо ба шумо скидка ва арзон мекунам. сомонаи мо компанияи Акай Муҳаммадро ба шумо тавсия медиҳем. маромад занг занед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастае бадро Mercedes-Benz C-класс ҳастае ки сечка объёмни соли барои 6 2000 сол ҳастае ки ҳам бензин ҳам газ кор мекунад. объём моториш 8 литра, коробка механика саистани мошин беҳтарин ай. мошин нав 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ, 1 сола танировка дорад, кондитсионер, электропакет, 4 баллон ҳолати корӣ, салон тоза, радной краска сиёҳ, мошин мегӯяд ҳолаташ беҳтарин ай. мошини шаҳрӣ ай. пӯсидагӣ задагӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ бадро ки боз муомила мешавад. срочно хона харам барои сум дар кори мошинам фурӯш намондиам. дута рақам ҳастае ки ҳар ду рақамошон кор мекунад. якумаш мегафон ва дуюмаш номери тисел ҳастае ки ҳар ду рақамошон кор мекунад. одамоне ки нали чӣ мегиранд мегӯяд сумкати бо ягон сум муомила мешавад. дӯстони азиз, алиш ва қарз дода намешавад. то қасуми нали чӣ муомилаи хуб дорад. сечкаи объёмни 2000 сол ҳамги бензин газ, кондитсионер 1 сола ҳуҷҷат, танировкаш нав кадагӣ ай. маромад дигар маълумотои пурра ва аниқша аз соҳибашон. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед ва навора падисаш кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Kia Rio ҳастае бадрон ки сайзтаринои беҳтарин ки нав мошина ай Москва Тоҷикистон оварданд. соли барои 6 2012 соле ки сӯзишфарӯш бензини холияе. объём моториш 1.6 экономни простой, коробка механикае, ҳолати мошин мега беҳтарин ай. ягон ҷои мошин мега пӯсидагии сарапина надорад. мошин мегад ҳолаташ беҳтарин ай. хадавой дорад, салон тоза, кондитсионер, электропакет, радной краска, баллон нав, ҳолати мошин бадром беҳтарин ай. бо баъзе запчастҳое дорад ки ай Москва овардага запчастҳош мегад қатиш падарка метиҳем. ҳолати мошин мега беҳтарини бада ягон камбудӣ надорад. нав Тоҷикистон мошина овардиянд то заҳакай. хоб айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон ва фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. 75 ташон мегӯяд кадоме ки мехаранд наличи бо арзон ва савдои хубам дорад. хоб ин ҳамин рақамошон рақамҳои мегафон Тоҷикистон пайстани кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст дорад. дӯстони азиз, Kia Rio 2012 сол сайзтани беҳтарин мошине ки берасход. ягон сарапина пӯсидагӣ надорад, бо қатиш запчастҳои оригинал дорад ва ишам падарка мекунад. маромад агар шумо харидор бошед, маромад шумо занг занед, бо муомила мекунам. лайкҳоро занед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо падисаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае бадрон дар кузофи седан светои вишнои олучагӣ соли барои 6 1993 ҳастае ки сӯзишфарӯш бензини холияе. объём мотори 1.6 инжекторае, коробка механикае, сайзтани мошин мегӯяд нахадуае. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи марти 2023 мегӯяд срок дорад. намедонам қариб 7-8 моҳ дига мешавад. салоншам тозае, баллон ҳолати корӣ, радной краска мошин мегӯяд нахадуае.
мошин бардор хелаки дасти як одамда гаштесай. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. Opel Sedan 93 сола нахадва дар Душанбе нархаш 23 та мега кадоме ки мегирад арзона мешавад. хоб ин ами рақамҳо шуда рақамҳои Мегафон Торкистон кор мекунад. аз номи канали мо гап занем, мо ба шумо арзон ва муомила мекунанд. дӯстони азиз, агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ намуди реклама ки дошта бошед, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp ё имои моро кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. маромад кадомтон агар сиданхар ки бошед, акада занг занен, қатиш савдо кунед ва муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба Тоҷикистон бо равон кардан, як компанияи хуберо ба шумо тавсия метавонем ки зиёда ай 10 солае ки таҷрибаи корӣ доранд. компания ки парда аста ки опити кори, ино одамои нав неста, одамои кӯна аста ки 10 солае дар ҳамин система кор мекунанд, дар ҳамин соҳа бор мебаранд. бори шуморо аз территорияи Лублино, Садовод қабул мекунанд ва ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, шаҳри Бохтар, Уялӣ ва Қазиқала ҳамин территория оварда мерасонанд. агар бори шумо дар территорияи Московский област бошад, худашон рафта мегирад, рафта гирифтан доставка бепул аст. дӯстони азиз, мо ҳар компания тавсия наметавонем. компанияи боваринок аста ки 10 солае ки опити корӣ, таҷрибаи корӣ доранд. ҳар се рақамҳошон кор мекунанд ва ҳар се рақамҳошонда WhatsApp, имо пайваст дорад. аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон медиҳад. сомонаи рахштаҷи ин компанияро ба шумо тавсия медиҳад. маромад занг занед ва бортона соҳ саломат оварда мерасонанд. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст. баъдон дубайский сайсайнои нахадо ки хеле ки дасти гудамда гаштесай. соли бароишаш 2007 соле ки сӯзишвориш бензини хулияи авбио мотораш 2.4 литри коробка автоматаи сайсайни мошин бардорум беҳтаринай. 4 та балон мегад 90%, 4 диска, ҳуҷҷатош мегад ҳастаи 100%, хадавои дорад, салон тоза, электропакет, кондитсионер ҳама ҷош кор мекунад. радной краска сафед мошин бардорум нахадвай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, шаҳраки Ҳамид Алиф гуфтага аст ва фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ. одамои харидори конкретна бошад мега боз муомила ва савдо дорад. ин ҳамин рақамҳои расмӣ аст, пайвастани кор мекунанд ва дар рақамҳошонам ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст доранд. 24 соат мега дар алоқа мегад, харидори аниқда муомила дорад. Toyota Camry 2 дубайский 2007 сол бензини холӣ, моторуш 100%, ҳама ҷош кор мекунад. дӯстони азиз, мошинча ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатош, балон ҳамаш қоидавӣ. маромад ягон маълумотҳои иловагӣ бошад, ай соҳибашон гирем. саташ мега нархш арзон гуфтасай, барои ки сӯрош насом дар кора бо муомила доштае. ҳамин рақамҳошонда ҳам имо WhatsApp пайваст дорад ва промои Россия на рақамҳошонам кор мекунад. маромад албатта тамос гирем ва аз номи канали мо гап занем, ба шумо муомила мекунанд. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшии навбати мо аст. баъдон ки аз территорияи Москва мошинои советский ВАЗ 2111 соли бароишаш 2003 соле ки сӯзишвориш бензини хулияи, моторуш 1.5 литри экономный простой, коробка механикаи сайсайни мошин мегад нахаду беҳтаринае. мошина я бародари тоҷики хумоне ки мошин мега нахаду хеле ки дасти як одам нагаштесай 100%. мошин мега балонош пачкай, салон тоза. мошин дар Москва райони Истира, дар шаҳри Москва райони Истирада қарор дорад. нархша мега 95 000 рубл мегем, бо арзонтарам мешавад ва ба ягон мошинои Тоҷикистон буда алишам мешавад. ягон Opel Vectra 95 сола боша мега алиш мекунем. хай бо агар дигар намуд вариантҳо дошта, вариантҳои худтона пешниҳод кунед. 95 000 рубл дӯстон азиз ки бо муомила мешавад. ин ҳамин рақамҳои расмӣ аст, промои кор мекунад ва рақамҳошонда ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст доранд. 95 000 рубл муомила ва савдои хуб дорад. агар ягон мошинои соз дар Тоҷикистон дошта бошем, вариантҳои худтона пешниҳод кунед. Opel Vectra 95 боша бо хубае. агар дигар намуд мошин боша, хай пешниҳод ки кадомиша худашон интихоб кунанд. 2003 сола мега мошинча нахадвае. дар Москва райони Истра. ин дӯстон азиз маълумотоша бо аями имошона ёки ай WhatsApp шона ёки аз промои рақамҳошон гирем, бо арзонтар мешавад. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед, албатта ки навора дар WhatsApp имо падисаш кунед. дӯстони азиз, ба шумо як ширкате тавсия метиҳем ки доруҳои гиёҳии оригинал дорад, мисли компанияи Софсавдо, не ки ин компанияи доруҳои дармон ном дорад ки мисли ҳамун дору аст ва дар ин компания доруҳошон бениҳоят арзона. айни ҳол
аксия доранд ки доруҳошон арзон аст. дору барои риш баровардан, барои мӯи сар баровардан, барои дарди дил, барои мардругиро бақувват кардан. обшим доруҳои гиёҳӣ ки аргинал барои проститута ва барои пӯсти бадан ва обшим барои дигар чизо. мисли компанияи софсавдо ҳастад, ки ин дигар компания ҳастад, доруҳошон айни ҳол арзон ҳастад, ки аксия кардаги ҳастанд. кадоми шумо мехарен ба тамоми территорияи Москва, Россия доставка доранд ва инчунин ба Душанбе ҳам доставка доранд. аз номи канали мо гап занед, заказ кунем, бо ба шумо арзон ва скидкаи хуб мекунанд. ҳар рақамошон кор мекунанд ва ҳар рақамошон дар имо, ватсап пайваст доруҳои гиёҳӣ оригинал. марҳамат ба шумо тавсия мекунем, албатта нависен. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадрон сечка соли 1995 ҳастае, ки ҳам бензин, ҳам газ кор мекунад. авбио мотори 1.8 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балони 70%, салон тоза, радио краса серебрист, ки мошин мегӯяд находа сечкаи простой, неки ранги стили объёмни кадагия. нарша мегӯяд 37 мегӯяд, бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар Душанбе пойтахта. хоб ин ҳамин рақамҳост, рақамҳои мега TCL Тоҷикистон аст, кор мекунад. дӯстони азиз, бо дигар маълумотча гирен. тоқас суми холӣ мегӯяд, алиш палиш ва қарз намешавад. сечкаи простой 95 сол 37 дар Душанбе ҳастад. ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, марҳамат дар рақамошон аст, тамос гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст бадрон светои золотисти соли 1996 ҳастае, ки ҳам бензин, ҳам газ кор мекунад. мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Daewoo Nexia 4 балони нав 80%, 4 калпак, салон тоза, мошинча мегӯяд нахада тоқас суми холӣ ва сирошона фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлов ва фурӯхта мешавад бо нархи 8500 сомони, ки бадрон бо ягон сомша муомила мекунанд. мошин дар шаҳри Кӯлов ба кадоме ки дар ҳам территория бошад, ки агар рафтатонед намарамад мошинчаи арзон, рақамошон вавилунай. илтимос мекунам беҳуда занг назанед, фақат барои одамони харидор. дӯстони азиз, агар ҳамин мошини савдо нашуда боша, метавонед ки шумо савдо карда гирен, нахаду. ва ин буд навори имрӯза. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.